ассалому алайкум ҳамватанои азиз, умедворам ки хубу бардам бошед. мо низ хуб ҳастем. дӯстои азиз, канали фикри шумо дар фикри шумо ҳастем, шумо низ дар фикри мо бошед. имрӯз баҳри шумо дӯстои азиз авиакасаро ки авиакаси худмон аст, боварӣ аст. дӯстои азиз, бародаро чанд қадар рафта омадан медонанд. моя номрӯи аки Алишер дар зери навор мешавад. дӯстои азиз, телефон кунед, интересация кунед аз Точикистон, аз минтақаҳои мисол Россия, кадом шаҳре бошед, Екатеринбург, Москва, Санкт-Петербург, дар кадом ҷое ки бошед телефон кунед, мо электронни билета шумо ба менависем, нарху навои билета интересация кунед, иншоалло барои шумо билетҳои арзон мекунем. аз номи канали мо бо гап занед, фикри шумо подписчики мо бошед, бо иншоалло арзонтар мешавад. дӯстои азиз, дастгирия фаромӯш накунед, дастгирии шумо пешравии мо навора поделиться кунед, лайкҳоя дариқ надоред. дӯстои азиз, иншоалло канали фикри шумо дар хизмати шумо ҳастем. агар ягон реклама доред, ягон идея доред, дар зери комментария нависед. худо хоҳад, мо дар хизмати шумо ҳастем. дӯстои азиз, боқӣ дар амони алло бошед, дуогӯи мо бошед, дуогӯи ватан модар бошед. ассалому алайкум.